ассалому алайкум шунавандагони арҷуманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. дар Южно-Сахалинск тафтиши парвандаи ҷиноӣ оид ба додани ришва ба анҷом расид, ки дар он шаҳрванди Тоҷикистон айбдор карда мешавад. сардори боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷии ин минтақа ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кардааст, ки ба ӯ ришва пешниҳод карданд. ба ивази 80 000 рубл сарвари муассиса мебоист якчанд рӯз яке аз боздоштшудагонро, ки гӯё ба ҳалли баъзе масъалаҳои шахсӣ ниёз доштааст, озод мекард. ин тоҷикистонӣ ба ҷуз пул бародари худро низ ҳамчун гаравгон пешниҳод кардааст, ки мебоист дар ҷои ӯ дар боздоштгоҳи муваққатӣ меистод. муфаттишон ба моддаи додани пора парвандаи ҷиноӣ боз карданд. прокуратура айбномаро аллакай тасдиқ кардааст. ба муҳоҷири тоҷик то 8 соли зиндон ва ҷарима ба андозаи 30 маротиба аз маблағе ки ӯ ба мансабдор ришва додан мехост, ки ба 2 400 000 рубл баробар мешавад, таҳдид мекунад. сафорати Русия дар Тоҷикистон иттилоъ дод, ки як гурӯҳ мутахассисони Роспотребнадзор аз хадамоти федералии назорати ҳимояи ҳуқуқии истеъмолкунандагон ва ҳифзи иҷтимоии инсон ба Тоҷикистон омаданд. дар иттилоъ омадааст, ки ҳайати институти таҳқиқоти зидди вабои Русия тобеи Роспотребнадзор ба Тоҷикистон омадааст, то ҳамкориҳоро байни Роспотребнадзор ва вазорати тандурустии Тоҷикистон бо мақсади таҳкими некуаҳволии санитарию эпидемии аҳолӣ роҳандозӣ намояд. аммо бархе аз коршиносон дар он ақидаанд, ки ин гурӯҳи мутахассисони Роспотребнадзор аслан барои арзёбии вазъи коронавирус дар Тоҷикистон ба Душанбе омадаанд. ёдовар мешавем, ки қаблан комиссияи байни ҳукумати Тоҷикистону Русия дар Москав ба мувофиқа расида буданд, ки гурӯҳи коршиносони Русия барои арзёбии вазъи эпидемиологии ин кишвар ба Тоҷикистон ташриф меоранд. ҷониби Тоҷикистон аз Русия ба кушодани марзҳо ва барқарор кардани парвозҳои мунтазам байни ду кишвар даъват карда буду Русия изҳор дошт, ки бояд сараввал вазъи эпидемиологии Тоҷикистонро арзёбӣ кунад. бо нияти ҳарчи зудтар ба Русия рафтан муҳоҷирон омодаанд ба ҳама қаллобон бовар кунанд. онҳо маблағҳои азимро қарз мегиранд, ки ҳатто дар 3-4 моҳи муҳоҷират ҷуброн кардан мушкил аст. ширкате, ки муҳоҷиронро барои кор ба Русия мефиристодааст, ба даст афтод. кормандони он тавонистанд тақрибан 700 нафар шаҳрвандони Ӯзбекистонро фиреб диҳанд, то фаъолияташонро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қатъ кунанд. ҷузъиёти амалиёти вижа дар гузориши шабакаи телевизионии маҳаллии Тошканд ифшо шудааст. ҷалобон дидаву дониста шаҳрвандонро фиреб дода ваъда медоданд, ки ба онҳо чиптаҳои ҳавопаймо ба Русияро бо бастаи тамоми ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои убури марз медиҳанд. чанд рӯз пеш кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сардори ширкатро ҳангоми гирифтани $1450 барои додани чиптаи ҳавоӣ аз Тошканд ба Москав боздошт карданд. ҳангоми тафтиш маълум шуд, ки танҳо дар вилояти Андиҷон 72 нафар барои ҳуҷҷатҳо кӯмак хостанд ва барои ин $72,000 пардохт карданд. директори ширкат ва муассисаи он тибқи моддаи қаллобӣ кодекси ҷиноятӣ ҳамчун гумонбар дастгир карда шуданд. чуноне ки маълум аст, дар Тоҷикистон низ ҳолатҳои пешниҳоди чунин намуди хидматрасонӣ низ мушоҳида мешаванд. ҳушёр бошед азизон ва фаромӯш накунед, ки дар сурати ифшо шудани чунин ҳолатҳо ба шумо аз депортатсия сар карда то ҳабс таҳдид мекунад. дар Саратов кормандони шаҳрӣ вазорати корҳои дохилӣ маҷмӯи чорабиниҳоро оид ба муайян намудани қонуншиканиҳо дар соҳаи муҳоҷират анҷом додаанд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати корҳои дохилӣ дар Саратов. чунин чорабиниҳо аз 9 то 16 март баргузор шуданд, ки дар рафти он кормандони полис аз бозорҳои калони шаҳр дидан карданд. дар натиҷа мақомоти салоҳиятдори ин минтақа 23 парвандаи ҷиноятиро аз рӯи аломатҳои бақайдгирии қалбакии шаҳрвандони хориҷӣ оғоз намуданд. парвандаҳои ҷиноятӣ аз рӯи моддаи 322 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия баррасӣ мешаванд, ки то 3 соли маҳрум намудан аз озодиро пешбинӣ мекунад. инчунин қайд менамоем, ки чунин чорабиниҳо дар шаҳрҳои гуногуни Русия пешбинӣ ва роҳандозӣ шуда истоданд. масалан, полиси ноҳияи Қарабудахкенти Доғистон имрӯз эълон намуд, ки амалиёти муҳоҷири ғайриқонунӣ аз 17 то 26 март гузаронида мешавад.
кормандони хадамоти амнияти Русия як зодаи Осиёи Марказиро ки дар қаламрави Адигея ҳамлаи террористӣ омода мекард боздошт карданд. Хабар дода мешавад ки ин мард ҷонибдори давлати исломӣ буда, ҳангоми кофтукоб аз ӯ парчами ташкилоти террористӣ ва инчунин як маводи таркандаи худсохт мусодира карда шудааст. инчунин аз ӯ харитаи минтақаи майкоп ёфт шуд ки дар он ҷойҳои эҳтимолии амалҳои террористӣ қайд карда шуда буданд. ғайр аз он дар телефони муҳоҷири меҳнатии мундариҷаҳои экстремистӣ ва террористӣ мавҷуд буданд. маълум карда шудааст ки ӯ дар Русия бо санадҳои қалбакӣ буду бош доштааст. нисбати ин муҳоҷир аз рӯи қисми 1 моддаи 205 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия ҳамлаи террористӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуд ки боздоштшударо аз 10 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. давлати исломӣ дар Русия ташкилоти ифротӣ шинохта шудаасту фаъолияти он мамнӯъ аст. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар сомонаву расонаҳо пайгирӣ кунед. шунавандагони азиз, тансиҳативу хонободии шумо орзуи ҳамешагии мост.